таҷҳизоти нави безараргардонии фосилавӣ дар шаҳри хуҷанд низ ихтироъ гардид. дастгоҳ дастони тоза ном дошта аз тарафи ихтироъкор нумохон ҳасанов омода шудааст. таҷҳизоти безараргардонии фосилавӣ дастони тоза худкор яъне автоматикӣ буда эҳтиёҷ ба қувваи дасти инсон надорад. бо қувваи барқ кор карда дар 1 соат 5 ватт нерӯи барқ сарфа мекунад. дар дохили он иборат аст аз ҳаҷми барои гузоштани нигоҳ доштани маҳлули антисептикӣ қисми барқӣ электронӣ ва қутӣ аст. мо метавонем вақте пайваст мекунем он ба таври автоматикӣ кор карда маҳлулро мепошад. ман ҳозир нишон медиҳам. дастгоҳ қудрат дорад то 25-30 сантиметр дуриро мушоҳида намуда бо наздик бурдани дастон маҳлули антисептикиро мепошад. вазни таҷҳизоти дастони тоза 4.5 килограмм мебошад. нумохон ҳасанов ихтироъкор мегӯяд ки ҳаҷми ғунҷоиши маҳлули антисептикӣ дар таҷҳизот 3 литрро ташкил медиҳад. аз ин лиҳоз дастгоҳ вазнаш гарон мешавад. вазни холиси таҷҳизот 1.5 килограмм аст. ба гуфти ихтироъкор мақсади сохтанаш сарфаи қувваи кории инсон мебошад. инро метавон дар назди мағозаву корхонаҳо барои безараргардонии дастон истифода намуд. мо дар асли бисяр қарор дорем. тараққиёти илму техника имрӯз хеле дар тараққиёт аст. ман имрӯза технологияи рақамиро истифода бурда ин дастгоҳро сохтам ки ба ҷомеа манфиати халқ кор мекунад. таҷҳизоти дастони тозаро нумохон ҳасанов дар муддати 7 рӯз сохтааст. ихтироъкор арзиши таҷҳизоти навашро 1200 сомонӣ нархгузорӣ кардааст. барои мо фурсат даст дод ки аз такмили ихтирои дигари ӯ бохабар шавем. ҳамчунин ба дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ ки чанд муддат пеш сохта буд тағйирот ворид намуда аз нав дар қолаби дигар сохтааст. навгонӣ ворид намудааш ин ҷой барои гузоштани маҳлул ё об мебошад. ин қисмати таҷҳизот ҳаворо ба инсони бемор намнок намуда ба тариқи лӯлаи пластикии махсус он ба роҳи нафаси инсон равона мешавад, мегӯяд ихтироъкор. хайр неша аввал дар фикр 2 ҳафта сохтам бад лозим мани инҷи вакун сохтани мани аробача ин таҷҳизотое ки истифода бурдем металлои шаффофе ки вайде медицински кумане ҳо ҳамту ба назар бенидигар як таҷҳизоти худи завай бои завазкой бои де ина ҳашама азони мани филтракор сохта ҳар як ҳафта сохтам ина ҳар 2 ҳафта як ҳафта ин намудашам дигар хосиятшам дигар мисол меҷу аҳаму муҳимаш чунки ҳавое ки меракум мо метавонад ба ин мани инҷи маҳлула якон маҳлула метавонад ба ин ҷои об якон хеле маҳлули дорувори тиядагар ва дорувори ба рохи нафас зудтар ҳазм мешавад дохили шуворӣ мешавад. мо инро мемоним ба ин ани фитр тоза кунанда монимада ҳаво об ба тариқи гигроскопӣ аз ин ҳаҷм ба боло мебирояд. баромада бо баробари кашидани ҳаво намноки ҳаво зиёд шуда ин киштос вентилятор ҳавои киштос баробари ҳаво нам шуда тариқи ба бемор асуд рои нафси бемор мебарад. қаблан аз тарафи нумохон ҳасанов 4 намуди дастгоҳи дудкунии 1000 испанд ва таҷҳизоти ҳаводиҳии сунъӣ сохта шуда буд. ба гуфти худи ихтироъкор имконияти васеъи сохтани дастгоҳҳои навро дорад, аммо барояш мушкилоти иқтисодӣ даст намедиҳад. ӯ интизори дастгирии неҳодҳое ҳаст ки ихтироъоташ ба онҳо кор ояд. мутаассифона то имрӯз на аз вазорати тандурустӣ на аз вазорати саноат ва технология на академияи фанҳо ки ман муроҷиат карда будам ба таври хаттӣ то имрӯз ба ман ягон хел ҷавоб надодам. умуман ба ин аҳамият намедиҳам. ҷавоби онҳо чӣ гуна буд? мана мисол риёсати тандурустӣ ҷавоб дод ки сохтани дастгоҳҳои 1000 испанд ба вазорати риёсати тандурустӣ дахл надорад. ба таври ҷавоб додам. дар муддати чанд рӯз ҷавоб додам? дар муддати 40 рӯз ҳам муҳлатро вайрон кардам бо ҷавоби ғайри қаноатбахш додам. ман мехоҳам ки талиси воситаи ахбори омма таваҷҷӯҳи роҳбарияти вилоятро вазоратҳоро ҷалб намоям ки ба пешрафти техникӣ аҳамият дода шавад.
мусоҳибаи мо мегӯяд ки гарчанде ин гуна таҷҳизот аллакай дар давлатҳои абарқудрат сохта шудааст ва фурӯши он ба роҳ монда шуда бошад ҳам, аммо барои сохтани ин гуна таҷҳизот фаҳмиш ва тавоноиву хоҳиш лозим аст. дастгириву таваҷҷуҳи мақомот метавонад рӯҳияи инсонро баранд барошта барои ихтирои дастгоҳҳои нав саҳмгузор гардад. бояд гуфт ки баҳри пешрафт ва тараққиёти босуръат ва дастгирии ихтироъкорон аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон солҳои 2020-2040 бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шудааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Файзуллохон Обидов, Наимҷон Аёбов барои барномаи Ихтироъти хабар.